Ассалому алейкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, ин субҳона тайёр кардистам. Як намуд субҳонаи болаззат. Тухмро ба мисли омлет мекунем. Тухмро ду донаро бо каме намак амихел мекобем. Сковородкада кам тарак равған карда тухмро мерезем. Аз болояш хоҳем батон ё хлеб як бор тарк карда бо дигар тарафша мегардонем. Ана михел дӯстони азиз, баъд ба мисли ҳамин наворда дидестен хича паш мекунем. Дарунашда хоҳен ягон хел калбаса монен. Ма ки худам намехӯрам. Дарунашда намондум фақат помидору сиркати кадом. Беҳад субҳонаи бамаза мешава. Тайёр кунем, пушаймон намешавем. Меша дарунашда сосиска майда када монен, калбаса, чизе ки бо таъби дили худтон боша. Духтаро кадоми телеграм канали ма данестай, дар оянда поёни видео силкаш закрепит кадагиай. Дар инҷа тайёр кардестам блинчики бамаза. Бениҳоят блинчики бамаза мешава. 4 дона тухм бо каме намак, шакар, 5 қошиқ шакарай, 5 қошиқ равғанай, баъд сода як қошиқча, дар даруни як стакан оби кипиток охирда нишон метем ҳамроҳ карданша. Орда ба чашм мебинем. Духтаро бинен. Аввал тухма бо шакар лад мезанем. Намак, шакар лад мезанем то ами кам тарак об шуданаш 1-2 дақиқа бисёри бадам не. Баъд шира ҳамроҳ мекунем. 400 мг шир гирифтагием. Ая стакан зиёдай. Ина шира ҳамроҳ кардем, мекобем. Баъд ҳамроҳ мекунем орд. Орда бинен. Ман як бор ҳамроҳ кардам, и камай. Бо ҳамроҳ мекунам. Тунукак мекунем, ғавси бад набоша. Ҳамин ҷаҳози тайёр кардагимон кам тарак ғавсай. Вақте ки кипитока меандозем, тунук мешава. Набинен. Бо ма яктай дига ҳамихел дохто. Кам боша гуфтам, бо ҳамроҳ мекунам. Намхе орда пешимда мондам. Кипитока ҳамроҳ кардам, туғриша дига орд ма ҳамроҳ накардам духтаро. 2 танами ордгирақати дохтам. Оби ҷӯше ки нав ҷӯшидаги боша духтаро. Вақте ки содара меандозем, реаксия медиҳад. Ина ҳамроҳ кардам, тамом равғана ҳамроҳ мекунем. Аллакай хамири блинчики мо тайёр шуд. Набинен чиқадр тунукаки хушрӯ бояд биёяд. Баъд бо як чизи дигар духтаро. Бисёриҳо ҳамира мепурсанд. Барои блинчики нағз биёяд гуфта мепурсанд. Газдам хушрӯ мешава. Плитадам баланд монен. Вақте ки сковородкара гарм мекунен, баъд ҳамроҳ мекунен ҳами хамирша беҳад пӯзирок бисёр мекуна. Блинчикои мулоимаки хушрӯ мебиёя. Лавакошон қоқ намебиёя. Бисёриҳо мегӯянд ки хеле блинчикои мо қоқ мешава. Айсоби ки ё ҳам шакараш бисёрай, ҳам плитатон суст кор кардестай. Баланд монен. Баъд ҳами тестақати беҳад хушрӯ мешава. ҳатман кӯшиш кунед духтаро як сковородкаи блинчикпазак дошта бошед. Махсус сковородкаи блинчикпазак бошад бохубай духтаро. Духтаро, ана акума сертификати качествои атомира нишон додистам. Бинед чӣ хел структура созӣ, чӣ хел кора пеш бурдан. Ҳамаша ма барои шумо ҳози камтар мефаҳмонам. Бо мондагиша аз наставниктон мепурсен. Рӯш дар рӯи экрана да комментария закрепитай. Духтаро, кор чӣ хелай? Кор хариду фурӯш надора. Расходи бисёр намекунед. Фақат як бор аз кабинетон харид мекунед дар 6 моҳ як бор. Кабинетон ами чизе ки хутонда дар кор, ам чизи дар корира мегирем. Барои фурӯш нестай. Тамом кора сар мекунен, як структура месозен, тактонда 2 одам мебёрен. Ё дугона, шинос, ҳамсоя, рафиқ дорем ко ба ҳамо тавсия медиҳем. Тамоми ҳами бизнесмено боршуна тавсия дода бизнесшуна пеш мебаранд. Шуморам ба ҳамин мисл мекунен ки кортона пеш мебарен, ба қулаҳои баланд мерасен, маоши баланда мегирен. Беҳад маошаш баланда. Дар як моҳ 100 000 рубл боло ҳастай маошаш. Дар хонаи гар нишаста бо фарзандои худ кора пеш мебарен. Духтаро, маҳсулотош дар бозори ҷаҳонӣ номери 1 истодагиа. Косметикаҳои атомӣ бениҳоят сифаташ дар дараҷаи олия.
махсусан ина хемухем як витамин шая ки тамоми ҳамихе касалода фоида дора. ма барои модари худам хемухем заказ кардагим духтаро. шуморо ҳам метонед барои заказ боша, барои кор боша, регистратсияш бесплатне. номерои рӯи экранда муроҷиат кунед. хоҳин заказ кунед ягончи, хоҳин кор дароед бо нархи арзон харид мекунед. и беҳад хубае ки тамоми маҳсулоте ки дар ин ширкат ҳастай вақти кор кардӣ бо нархи арзон мегирӣ, кабинета фаъол мекунӣ, маош мегирӣ. номерои рӯи экран да нависен, комментария дам номерош ҳастай. беҳтарин наставника шумо да кора ҳамаша пурра карда мефаҳмона, ҳамроҳшон кор мекунед, шумо ҳам соҳиби маошҳои баланд мешавед духтаро. плюс бонус дора, падарка дора ин ширкат. барои ҳамин шанса ай даст надиҳед духтаро. блинчикои фирмини ма пухтам духтаро. ҳамин хеле блинчико бамаза мешава. одами наметонистагӣ нест. ҳамин рецепт қати кунен, ҳама метона. ҳамаи мо бонуҳо ҳамин меҳнат мекунем, кӯшиш мекунем ки ҳамин кор ай дастмон биёя. ан ҳамин рецепт қати кунен ку ягон наметонистагӣ нестай. натарсен, ҳамин практика қати дасти шумо рост мешава. бинен чӣ хел нағза. пеш ман ҳам надоштам духтаро сковородкаи блинчик пазак. ба любой сковородка мепухтам, бамаза меомад, хушрӯ меомада. бо вақте ки блинчик пазака худша гирифтам, бо овқати кор осон мешавад духтаро. тез тез ҳамин пухта мегирен, ҳамин роҳуш роли калона бозӣ мекардай ки кора осон мекардай. хали як хел мепаза ҳамаи ҷош. блинчик пазака худш сковородкаш. обични вай сковородкара меша духтаро. просто и қати корутон осон меша. иҷода прогулка биромадем духтаро. шабот қати мардак прогулка биромадем, кор доштем. камтар боша гуфтам бекор штаг будам, я навор кунам гуфтам. духтаро бисёриҳо фикр кардиянд ки курси китая дига кас ёд метиҳад. нема вай худамам номерои худам мондагим ҳама вақт. касе мехоҳад ки курси китай, номерои мада муроҷиат кунед, ёд метиҳам. дар иҷа пилменка дистам духтаро. иҷода фарша тайёр кардам. гӯштаи мясорубка гузарондагӣ будам. тайёрат монда будам. ина пиёзам реза кардам. зволаша гирифтам, об, намак, орд, як дона тухм андохтагим зволашда. ҳозир тунук мекунам. бинед ҳали сусти бад нестай. хела рӯ гирифтаги зволаи сахтак маълумай. пилменда ҳеҷ вақт суст накунем ки даруни обда бо безеб мешава. шӯрбош ҷӯшидестай. ина шӯрбочаш тайёр шуд ба фикрам. хелаша шӯрбочаш ҷӯшидестай. тайёр мекунам. пилменуро тез тез тунук мекунам. мехостам ай аввал кунам, лекин камтар вақтам кам буд. успет намекардам. ҳамаи ира ма нишон тиям. гуфтам хай камеам боша, бо мотиватсия меша, ягон каса ҳавас мекуна, тайёр мекуна худаш дамехел. анамҷа пилменуро тез тез дига печондестам духтаро. гуфтам ҳамаи ира ма навор кунам, дер мешудак. камеам боша, барои шумо нишон додистам. беҳад пилменои домашний ба маззаҳай. ман намехарам ай магазин, фақат худам тайёр мекунам. вақти худа тайёр мекунӣ бо дили пуррай. ами гӯшт нашоти гӯшт ма беҳад нозукам. ҳар хел гӯшта хӯрда наметонам. фақат барои ҳамин худам тайёр мекунам. духтаро кофемолка ма гуфта нишон тием. ма ба и сахарни пудра мекунам. у видеода фаромӯш кардам нишон тием. и видеода барои шумо хоҳишкардагитон. дар наворе ки май корвон ҳарчи мехаридам, ҳамун наворда гуфтам ки май ҳамин кофемолка истифода мебарам. гуфта нишон тием. ина духтаро беҳад чизи нағзай кофемолка, лекин и чанд чиза майда мекуна, орд мекуна. мошинисташ нағзай. ҳамин фирмара ма якум бор гирифтам. ман намедонистам и фирма чӣ хеле. ҳамин савдогар гуфт хаяки ма ки бисёр айва мехаридам. гуфт апа и фирма беҳтарин ай. гуфт бигирем бовар кунед, бақувват ай. гуфт боварш кардам, гирифтам ки дар ҳақиқатан ҳам хел бақувват будай. ина бинед анамия ҳозир ма як бор проба карда шумо да нишон метиҳам духтаро. бо бинед чӣ хел мошинисташ зур майда мекуна. ба хотире ки шумо пурсиден ки тавсия додам нағзаӣ, лекин як бор корша пеш нишон дода будам. усол буд, усол харида будам ира. ҳозир бо як бор дига барои подписчикои нав пурсиден нишон метиҳам. бинед беҳад чизи нағза, ҳеҷ вақт пушаймон намешавед харидагитон. пешина кофемолка ма 2 бор истифода бурда будам. аз қазоқистон гирифта будам. якум боруш да ҳамун қазоқистон чизира проба задама. баъд овардам иҷада дуюм бор. ҳамин дуюм бор заданда сӯхтак. бӯи дуд кард ва ё арзонак будам. 80 сомон буд ё 60 сомон буд. арзон гирифта будам. баъд дира 300 сом гирифтам. ба идаф дига жилет накардам. гуфтам ҳам қимат бошаву качество дошта боша. духтаро барои ҳамун ҳеҷ вақт жилет накунед. чизи нағзи қимат беҳиматай. инам қашакараш андохтам. дарни шакар.
шакараш андохтам. зир мезанед шумода ман нишон медиҳам. Бояд ҷошни хеле маҳкам бояд ча рости ҳами боя риск нена тамом дига ҳуй намешава. Инам хеле мезанемш. Ами хеле ҷиқида меисте. Бинем чӣ задистам. Ордышка. Ия ма медонин, ия ҳами хеле ҷиқида меисте духтаро. Ина ҷиқи меисте. Ия аллакай тайёр шудаги ози нишон меди. Ина духтаро, ина ордышкат. Беҳад чизи хубай, ба баракатай. Ин худ тайёр мекунӣ. Камтарак шакар буд ман андохта будамаш. Ин қадар мешава. Объем метия вақте ки бо ай мекунам, майда мекунам, ордуш мекунам, воздуш немешава шакар. Ина чизи арзонак, уқа қимат нестай, мисол $100 нестай, 300 меза, то ин чизи качествения. Ҳар рӯз ира истифода намебарен. Кадом рӯзи ки ягон вай сахарни пудра дар кор мешава, ҳамон вақтҳо истифодаш мебарен, долго хизмат мекунад. намҷада навистагия бинед чанд қадар чиза, чӣ хел тамоми чиза майда мекунад гуфтагия. Мисол не только и кофемолка меган кофера нишон додагия суратуша ки чира майда мекунад. Барои ҳамо бепарво бихарен. хоҳиш дона ина иҷро кардам, нишон додам. То духтаро саломат бошен, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.